салому алайкум дӯстони азиз, мардуми Тоҷикистон. Ман Мулло Зуҳур Тоҳирӣ, тоҷик аз Тоҷикистон, қаҳрамони халқи Доғистон, раиси иттифоқи нависандаҳони байналмилалӣ ва табибон. имрӯз 6-уми соли 2025. тӯли 30 сол аст ман аввалин маротиба дар зимистон дар деҳаи Путхин ноҳияи Айнӣ ҳастам ва имрӯз субҳ соати 6 пагоҳӣ барқ даргирифт ва соати 7:30 хомӯш шуд. баъди 15 дақиқа боз аз сари нав 20 дақиқа даргирифт. ба диққати тамоми раисони барқи ноҳию шаҳр ва барқи тоҷик расонда мешавад ва хоҳиш мекунам ки шумо як графики муайяни даргирондан ва хомӯш кардани барқро нависта ба халқ пешниҳод кунед. ин ҳозир мушкил нест, дар саҳифаҳои фейсбук метавонед нависед. чанд рӯз пеш вақте ки мо дар як маърака шиштем, мардум хати суҳбат кардем, аксар шикоят карданд ки холодильник, яъне яхчол, телевизор, мошини ҷомашӯӣ, ҳамино аз сабаби нодуруст дар вақташ надодани барқ ё тез куштану хомӯш кардан аз кор баромуданд. акун ин маблағи ҳамин ба зарари мардум расонда аз тарафи барқи тоҷик ки мешавад кӣ метиҳад? бинед як одами оддӣ бечора чӣ гирифтагӣ? Телевизор, холодильник, утук, мана ҳаминҳо дар натиҷае ки яку якбора барқ метиҳанд, хомӯш мекунанд, сӯхта рафтааст. бояд мо як фикри аниқ кунем. хафа шудан дар кор не. танқид даври пеш мегуфтанд ин меваи коммунизм ҳаст. бояд мо роҳбарои интихоб карда монем, аз тестҳои махсус гурзонем ки онҳо дар ҳақиқат роҳбари ҳақиқӣ шуда метавонанд ё не. чунки аксар роҳбарҳо масалан дар ҳамин вазифа ҳастанд, як кас каме маблағ метиҳад, хонаи вай ба барқа сар метиҳад, яке ягон маърака дорад, пул метиҳад. ҳамин ин факт ҳаст. ман метавонам бо воситаи факт гап занам. леки мақсади ягонаи мо обод кардани Тоҷикистон, пеш бурдан аз кризиси мана энергетикӣ баровардани ҷумҳурӣ ҳаст. бояд ки мо ҳамин камбудое дар вақташ гап занем, пеши роҳаша гирем. ва агар мутахассисои хуб бошанд, агар албатта мутахассиси хуб дар Тоҷикистон дар соҳаи барқ хело ва хело кам ҳастанд, онҳо метавонистанд ки ба ҳамин ҳолат оварда намерасонданд. хош мана бинед, мо дар саҳифаҳои интернетӣ мебинем ки 5 сол қаблам ҳамин гапҳо буд, ваъда карда буданд дигар барқ хомӯш намешавад. бо ҳамин гапҳо пайдо шудааст. инҷоба илм дар кор, дониш дар кор, мутахассис. мана тӯли 40 сол аст ман дар ҳудуди Россия ки 40 градус хунук мешавад давр мезанам. дар деҳот ҳама ҷо барқ ҳаст, барое ки онҷо мутахассисҳо кор мекунанд, мардума ҳаракат мекунанд, хонаҳошо гарм бошад. ҳамин дар дасти одам, дар дасти илм, техника. мана мо метавонистем бо воситаи барқ, бо воситаи шамол, бо воситаи об иҷозат диҳем худи халқ ётем кардан гирад, аз кризис худашо барорад. барои ҳамин бародари азиз, дар кадом гӯшаи канори Тоҷикистон камбудиҳо ҳаст, шумо ин хабарҳои дода истед ки мо худмо ислоҳ кунем. вақте ки ислоҳ карда натавонистем, албатта бемориам зиёд мешавад, аз хунукӣ бисёр одамҳо мефафтанд. ҳамин ба зарари ҷумҳурии Тоҷикистон, ба буҷаи давлат зарари бисёр мебиёрад. мана дар айни ҳол ман дар ноҳияи Айнӣ деҳаи Путхин ҳастам ва ба ҳамин мушкилоте ки имрӯз дар ҳамин осоишгоҳ ҳаст, ман ҳозир ҳаракат кардем ки электростансияи обӣ ташкил кунам ва мардуми ҳамин осоишгоҳа оянда гирду атрофа бо барқ таъмин карда тавонем. ва агар мардум муттаҳид бошад, ин корро кардан мумкин аст. Тоҷикистон ба пеш! саломат бошед, сарбаланд бошед, 100 сол умр бинед, аз ягон кас хафа нашед, аз дасту пои худатон намонед.